ассалому алейкум дӯстони азиз, созе нағзани саломатӣ хубай духтараком маркази савдои зарафшон омадагем. ҳам қавбифои хушрӯ доштиян ҳозир ҳамаша нишон метам, ҳам кӯдакона ҳастай, ҳам занона, ҳам мардона. то охири набора тамошо кунен, нархошон нархои беҳтарин. Марамат нигоҳ кунен чӣ шлёпкачои фасонак доранд. Ино чанд пулай? 160 сомон хушругира диден духтарако. каседа дар корай духтаро. рақамошон ҳаст дар рӯи экран. нависен куҷоен гӯен доставка доранд. Мана 160 сомон. Иношама мана ино 160 сомони ҳамира ҳозир бисёриё кофтестиян. Инами нуқтаи савдода арзон буда 160 сомон. Ана баъд ин прадотон чанд смеян? Ино 170 сомон. Диден дута расветка дора, сиё дора, зар дора. Ино чи 160, инош 160 сомон. Мана 170, 160. Инам хели нархои хуб. Ана баъд бо ҳастай и тарафа бинен. Ино 100 сомони. Мана ваяна прада. қай хушрувай оригиналошай духтаро. падоши ира бинен чӣ хушру гелвияй. Мана ино 100 сомони. дар ин нуқтаи савдо нархо бовар мекунен аз 50 сомон сар мешава. то охири навор ма тамошо кунен, вошам мебинен. баъд туфли чакои хушру доштиян бовар кунен, ира бинен. ногуфтани хушруги 60 сомонай. диден расветкош ҳастай бо иш чихе расветкаи фасонча. баъд барои мактаб ки гирифтани бошанд, ина барои мактабам доран хушру. Инами качества нағзай 90 сомон. сафедшам ҳаст. инчунин анаи модел мада маъқул шид бинен чихе моделаки фасонак. 100 чанда? 120 сомон нарха. диден чихе нархи хушрувай. Мана дарунош массажор астая. аҷоиб хушру. Мана 120 сомон нархи беҳтарин размеро ҳаст духтарако. дар кор бошад. ина бинен вайш дигар вайош размерош. анаи модело чанд сомон? анаи хели моделош ҳастай 80 сомон. ина сиёшам ҳаст. хулос ҳамқа бисёр айҷа обуф, ҳамқа хушрувай бо обуфошон. ино чанд сомон? 170 сомон. нархошона аҳамият доден духтаро, гарон неста. ина иш чандай? иям 170 сомон. ҳам нархошон арзон, ҳам борошон хушру. инаи пастакша каблуки пастша нишон додем. инаи каблукдорош чанд сом? иш 180 сомон. хулоса духтаракои азиз, инами тамошо кунен, скриншот кунен, партоен дарав шумода бурда мерасонанд. ина барои мактаб 150 сомон. ин модел чи? 150 сомони. инами модело 150 сомони духтарако. марамат метонен аз ин модело харидорӣ кунен. инаи лорикоша диден? лорикошам хушру ё чанд? 160 оригиналошай, хушрувошай. мана лорикасе присдеста буд. ҳамаи размеро ҳастай, ҳамаи расветкоҳо ҳастай. 160 сомони. ана баъд ино чандан? инаи моделоям 160 сомон. бачагӣ доранд, туфлиҳои хушрӯи бачагӣ доранд барои мактаба. ё чанд смеян? 160 сомон. духтаракои азиз, рақамошон ҳаст дар рӯи экран. доставка доранд. ҳамё ҳамаш 160 май. ин амҷа чӣ намуд туфлие ки барои мактаб шумо дар корай барои фарзандотон биёен бо нархи арзон, сифатҳои хуба метонен ки харидорӣ кунен. иша бинена чиха хушру сабука каебо 160 сомон нархаш боша, нархи беҳтарин. инаи моделош боша бо 130 сомон будай. ишама мана ино 130 сомон. ана қисми поён чи? 130? ана ино 160 сомон. размеро ҳаст. ҳами скриншот кунен, равон кунен. дарав шуд шумода бурда мерасонанд. ҳозир то охири навора тамошо кунен духтаро. иҷада ҳозир бо ҳамқа модел бисёрай, ҳамқа хушрувай моделошон. ина гудакои майдагда. ё чандиян? ина бинен иқа хушручаяй 50 сомоне. мана размеро ҳастай. амҷа ҳамаш 50 сомая. инаи моделакош 60 сомон. обуфошон духтаро ҳамаш качествени сифатҳои хубай. як бор бо биёен имконияти омадан дошта бошен. биёен хитон муқоиса карда бинен. айно чандан? 60 сомон. мана я намуд сабука, я намуд хушрува охира бинен. аҷоибак. мана баъд медонен чӣ доранд? красовкиҳои хушру доранд. ё чандан? 160 оригиналошай диден? мана ин модело ҳастай. ана ба бастаношки доранд. бастаношкиашон 60 сомон ая? 50 сар мешавад то 70. духтарако бастаношки дариҷа аз 50 сомон сар мешавад то 70 сомона.
мана нигоҳ кунен. Размеро ҳастай. Размеро ай чанд то чанд солай? ай 16 сар меша. Ай размери 16 сар меша, яъне аз 2 сола меша, 3 сола меша сар мешава то ҳамин синфҳои 3-4. хулас ина нархош боша аз 50 сомон то 70 сомона. беҳад ба саношкои хушрӯ мана ина иш фасон. ира шумо да нишон дидем хушрӯгира диден. И чанд сом инам дастангима? 60 сомон будай ҳам қасабукакай. аҷоиб стилашам хушрӯчаяй. мана иша бобинен нархошон ҳам хе. 50 сомая? ина ино 50 сомонан. ана баъд ина қисми болора бинен макасимко кросовкаи фасон доран. ино 70 сомонай. мана агар аз ин моделоям дар кортон боша дониста бошаен ки доран 70 сомон. ай бастанушко боша чӣ хеле гуфтем аз 50 сомон то 70 сомонай. мана ина якоша бинен. ё чанда? 70 сомон. мана ина иноям 70 сомон. аҷоиб хушрӯча. ана иҷада бо бачагиам ҳаст. ё чанда? ина 60 сомон. аҷоиб хушрӯа 60 сомон сабукак. ё чи? ина ин моделоям 60 сомони. хулас беҳтарину беҳтарин дар анами нуқтаи савдо. ё чанд сомиян? инами шлюбко инамиҷа 110 сомон. диден духтаро лайкиян 110 сомон. ва наваё чанд сомон? наваё 160 сомон. беҳтарин нархо, беҳтарин боро дар нуқтаи савдои Зарафшон, маркази савдои Зарафшон, рӯ ба рӯи бозорчаи Зарафшон. духтарако агар омада натонен инами хӯрак да бинависен. доставка ҳама иҷо доран. беҳад нархошон хушрӯвай ва ёшон. дури шаҳр чанд? 10 сомон. дури шаҳр 10 сомон будай доставкашон. и чанд сомай? 140 сомон. ира диден фасонаки хушрӯ. рако лорикои кӯдаконаям ҳастай. ина 32-33 размеро 150 сомон. ҳамаи расветкош ҳастай. ана баъд духтарако ина кросовкиё туркиян. нархошон 100 сомон шидагиай. диден духтарияя чанд модел ҳастай 100 сомонӣ кардагиян. бинен чӣ хел интихоб васеяй. инчунин иҷада шумо метавонен ана ин моделҳоро пайдо кунен. ира бинен чӣ хел сабукаки хушрӯ. ино чанд сомон? 60 сомон. ина ёш чи? иноям 60 сомон. фасони хушрӯ. барои маълумоти бештар рақамҳо ҳаст дар рӯи экран духтаро.